ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. дӯстони азиз, айни ҳол мо дар шаҳри Макка қарор дорем. бисёриҳо мепурсанд ки шумо бо кадом ширкат рафтем. мо бо ширкати Замзам Умра ташриф овардем. албатта ки Замзам Умра ина дӯстош хушрӯҳам махуши бале бале шозам ана ростига мо як ду рӯзи дар ҳамаи Маккаи Мукаррама қарор дорем. худо насиб бо пага Мадинаи Мунаввара мерем. ростига ҷои ховш ҳам дидем, ина чӣ хеле ки шумо дида истодаем ва се вақт хӯрок ҳам дошта ва бо тамоми зиёратҳо мегиранд, мебаранд Макка Мадина мебаранд, Тоиф мебаранд, ана кӯҳи Нур, бо ҳамин ки ҷое ки ҷои таърихие ки тамошо дора ҳамин Макка ҳама ҷо мебаранд. тамоми зиёратгоҳҳоро мебаранд ва ногуфта монанд бародари азиз ки агар шумо 4 нафар бошед мошини майда хати мегардонандтона. агар шумо бисёри оилавӣ ё ки хай ай Москва меоен, ай Узбекистон меоен, ай ки ҷое ки меоен, ҳамиҷада ки меҳмон кишиден, ҳама тарафа автобусо дар хизмати шумоe. мақсад ки тамоми талаботи замонада ҷавобгӯ. ҳама аэропорт рафта встречат мекунанд, ба вақти рафтан бо гусел мекунанд. ай ҷидда шуморо албатта мошино интизор омадед, ай ҷидда мегиранд, меоранд тона рост хонаи худо умра мекунем. Замзам Умра дар хизмати шумоe бародари азиз. ин ширкат аз Москва ва Ташкент меояд ба фикр ман. аз Москва, аз Ташкент, ҳамин рақамҳои телефоншон аст. занг бизанед, маслиҳат кунед ва бисёр бародаро хӯрокҳои иҷора хӯрда ки наметавонанд, мақсад занг бизананд, метавонанд ки як вақт хӯрок бигиранд, мондагиша вай кунанд, худшон бигиранд биёранд. ҳамада хуб як ҳамин гапи тоҷикона, як бузака мекушӣ, май дареза мекунӣ, гӯшбирён мекунӣ, миёрӣ ана биҷа ҷоям хеле ё ки яке асала диди ино овардаган, ялеса асал мегирӣ, як бурида гӯшт, як хурдои замзам, халос, якним суткаи чӣ намехӯрӣ. гуфтан омаданд ин ширкати Замзам Умра хеле ширкати кор ва фаъолият мекунад. бале бале дар хизмати шумоe. маҳрамат занг бизанед. албатта ҷавонмардои тоҷики хумон кор ва фаъолият мекунанд, шумода ҷавоб метиҳанд, бо лаҳҷи тоҷикӣ суҳбат мекунанд. албатта ҳама роҳҳоша шумода нишон метиҳанд. шумо аввалаш худо охираш худо азоб намекашед. худо ёру мададгортон дар ки ҷой бошед набошед, сарбаланд бошед. дуо мекунем ки худованди бузург ҳама мо мусулмононро ба хонаи зебош ба меҳмонӣ даъват кунад. дуо кунем. амин. аллоҳумма раббана атина фид дунё ҳасана ва фил охирати ҳасанатан ва қина азобан нор. ширкати Замзам Умра дар хизмати шумост.